Ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Нокаутиҷи қарор доред ва мо имрӯзоиди шарнома бастани Сарварҷон Ҳамидов бо ташкилоти амрикои Беллатор ва прогнози ҷангварон дар ҷанги Ҳамзат Чимаев ва Гилберт Бёрнс гап мезанем. Ва пеш аз саршави видеоролик ай ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки лайк аз зер кунед. Иёқа вақти шуморо намегира, аммо барои пешравии шабакаи Нокаутиҷи зарур ва муҳим мебошад. чӣ гуна ки медонем, аллакай ҳамин рӯзҳои истироҳатӣ мо шуморо як турнири бениҳоят калон ва муҳим интизор аст ки дар карди асосӣ Ҳамзат Чимаев бо Гилберт Бёрнс мубориза мебаранд. Хотиррасон мекунам ки Ҳамзат дар ҷадвали вазни нимёна дар мавқеи 11-ум қарор дорад ва рақиби ӯ бошад Гилберт Бёрнс дар мавқеи дуюм. дар ҳоли ғалабаи зуди Ҳамзат Чимаев босси UFC Дана Вайт ба ӯ ваъда додааст ки муҳориба барои камарбандро бар зидди чемпион Камару Усман баргузор хоҳад кард. Якчанд ҷангварони UFC пешгӯӣ ва прогнози худашонро дар ин муҳориба баён карданд. Александр Волкановский: ман ғалабаи Ҳамзатро дида истодам. Ӯ барои дивизиони худ хатари ҷиддиро фароҳам овардааст ва ман фикр мекунам ки аз баромади ӯ дар муҳориба бо Бёрнс бисёриҳо дар ҳайрат меафтанд. Ман ҳис карда истодам ки Ҳамзат Гилберт Бёрнсро мисли рухтак дар дасти худ тоб медиҳад. Стивен Томпсон: ман бо як овоз Ҳамзат Чимаев мегӯям. ӯ дар гӯштинг беҳтарин аст. ӯ назар бо Гилберт бо қувват аст. эҳтимоли зиёд аст ки ӯ дар ҳолати сабмишн қарор гирад, аммо дар ин гуна ҳолатҳо Бёрнс ҳамеша азоб мекашад. Ҷастин Гейҷи: фикри ман ин ғалабаи Ҳамзат Чимаев мебошад. Набард осон нест, аммо ман фикр мекунам ӯ дар ҳақиқат ҷангавари сахт аст. ман бо ӯ дар Лас Вегас вохӯрда будам. ӯ ҳам гӯштин гирифта метавонад ва ҳам қувваи зиёд дорад. ҷангавари дигари ҳамин вазн Билал Муҳаммад чунин гуфт: фикр мекунам Бёрнс аз уҳдаи Ҳамзат то охири раунди дуюм баромада метавонад. Ҳамзат шояд ба тарафи Гилберт ҳамла кунад, чунки ӯ медонад ки дар арсенали худ Гилберт чӣ гуна мушакҳои ҳавоӣ дорад. 100% боварӣ дорам ки набарди гӯштингӣ намешавад. танҳо дар ҳолати росто заду хурд мешавад ки дар як ҳолат Ҳамзат яке аз ҳамлаҳои ноаёни Гилбертро аҳамият намедиҳаду зарба мехӯрад ва ҳамин тавр ин муҳориба ба анҷом мерасад. Генри Сехудо: ман фикр мекунам ки Чимаев Бёрнсро ба зудӣ аз по меафтонад ва ҳамин силсила зарбазаниро оғоз мекунад. шояд ман хато кунам, аммо ба ман ҳамин гуна метобад. Чимаев баъзаи хуби машқӣ дорад. ӯ ба гӯштинги худ бовар дорад. ӯ ҳаёти худашро ба кори худ мебахшад. ӯ кӯдак надорад. фикри ӯ танҳо ҷанг кардан аст. дар ҳақиқат ӯ ҳамаро метарсонад. Чимаев мехоҳад дар таърихи UFC номи худро гузорад ва бо 3 камарбанди UFC аз варзиш биравад. албатта дӯстон, муҳорибаи шадид мо шуморо интизор аст. прогноз ва пешгӯии ман дӯстон дар ин муҳориба чунин аст: ғалабаи Ҳамзат аллакай маълум аст, аммо чӣ гуна? Ҳамзат аз лаҳзаҳои даркорӣ истифода бурда ӯро сараввал аз по меафтонад ва пас аз ғалтидани Бёрнс ӯ аз боло ё ягон усулро ба кор мебарад ё ин ки бо силсила зарбаҳои худ барои Гилберт зарба мезанад ва ҳамин тавр ин муҳориба ба охир мерасад. шумо низ дӯстон фикру андешаҳои худро дар зери видео ҳатман гузоред ва ҳамчунин дар Telegram дар гурӯҳи Knockout Chat шахсан мо бо бародарон оиди ҳама гуна хабарҳо муошират мекунем. касони хоҳишманд метавонанд аз ссилкаи дар зери видео ва дар комментария қарор дошта даромада шахсан бо худи ман ҳамсӯҳбат шавад. хуб, акнун мегузарем ба хабари асосии видео. Сарварҷон Ҳамидов ҷангавари тоҷик бо яке аз ташкилотҳои беҳтарини ҷаҳон баъд аз UFC Беллатор шартнома баст. дар ин бора шахсан худи ӯ дар саҳифаи расмии инстаграми худ ба мо шумо хабар дод. худи дирӯз бо яке аз ташкилотҳои беҳтарини ҷаҳон шартнома ба имзо расонидам. иншааллоҳ кӯшиш мекунам ки ҳар як нафарро шоду хурсанд гардонам ки ба ман бовар доранд. албатта ин хушхабар аст дӯстон ва мо аҳли гурӯҳи Нокаутиҷи Сарварҷон Ҳамидовро бо шартнома бастанаш табрик мекунем. бигзор ғалабаҳо аз пайи ҳамдигар туро ва мухлисонро шод гардонад. дӯстон, ин буд хабарҳои охирин аз ҷаҳони ММА. ба шабакаи мо обуна шавед, зангулачаро барои видеои навбатӣ гирён кунед. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. то видеоролики навбатӣ, хайр.